дар рӯзи чоруми рақобатҳои чемпионати Осиё 2022 оид ба бокс миёни ҷавонони то 22 сола Тоҷикистонро 5 муштзан намояндагӣ кард. Нахуст аз Тоҷикистон Хусравхон Раҳимов дар вазни 57 килограмм ба ринг баромад. ҳарифи ӯ варзишгари мизбон Дилшод Абдумуродов буд. рақобати варзишгарон 3 раунди муқарраршуда идома кард ва бо ҳисоби 5-0 ба суди муштзани узбек хотима ёфт. Расул Аҳадов дар вазни 67 килограмм бо намояндаи дигари ҷумҳурии Узбекистон Давлатбек Юлдошев қувва озмуд. вохӯри ин муштзанон давоми 3 раунд идома ёфт ва дар охир бо қарори якдилонаи доварон 5-0 ба суди варзишгари мизбон хотима ёфт. муштзани шинохтаи кишвар Абдумалик Болтаев низ рохати марҳилаи ниманиҳоиро ба даст оварда буд. ӯ дар ин давр бар муқобили варзишгари Ироқ Ридха Толиб-Ҷаббор бар ринг баромад. дар ин набард муштзани мо аз оғоз то анҷом бартарӣ зиёд нишон дод ва ҳатто дар чанд маврид ҳарифро ба нокаут фиристод. баъди ин пирӯзӣ Абдумалик Болтаев рохати даври ниҳоиро ба даст овард ва ӯ муборизаро барои дарёфти медали тиллои чемпионати Осиё идома медиҳад. варзишгари ҷавон ва умедбахши дигари тоҷик Некрӯз Салимов дар вазни 80 килограмм бо намояндаи Арабистони Саудӣ Ракан Абдураззоқ Алтагафӣ нерӯ санҷид. набарди ин муштзанон низ дар марҳилаи ниманиҳоии чемпионати Осиё пуршиддаст сурат гирифт. Некрӯз Салимов бо зарбаҳои обдори тоҷикона бештар имтиёзҳоро ба худ ихтисос дод ва соҳиби рохати даври ниҳоӣ гардид. ҳамакнун ин муштзани мо низ барои дарёфти медали тилло дар даври ниҳоӣ ки рӯзи 29 январ доир мегардад мубориза мебарад. дар ин рӯзи рақобатҳои даври ниманиҳоӣ ҳамчунин муштзани дигари тоҷик Шаҳбоз Ҳаитов дар вазни 86 килограмм бар муқобили варзишгари қирғиз Баки Токтосун Улу ба ринг баромад. ӯ аз рӯи нишондодҳо нисбати ҳарифаш бартарӣ зиёд дошт. ҳисоби вохӯрӣ 4-1 ба фоидаи муштзани мо хотима ёфт. баъд аз анҷоми муҳориба ровӣ ба иштибоҳ роҳ дода ҳарифашро ғолиб эълон кард ки ин хатоиро довари марказ дарк намуд ва сари вақт ғалабаро ба варзишгари мо доданд. ҳамакнун Шаҳбоз Ҳаитов низ ба марҳилаи ниҳоӣ рохат гирифта муборизаро барои ишғоли мақоми аввал идома хоҳад дод.